салому алейкум тамошабинони азиз, ба ёдтон ҳаст ман пустишкома видео кардам. Чанд қа гузашт ай мобайн, мумкин 2 моҳ гузашта боша. Целая корзина, мумкин бо баъзеҳоша ёрдамчии хонам партофта боша. Саида Раҷабова, партнёри Faberlic, ай компания Faberlic чӣ харидорӣ мекунад? Порошок. Барои чӣ именно серияи суюн? Барои ки универсальния. Ҳам бутонумаш барои полшӯӣ бихоҳам да стиральная машина истифодаш мебарам. Приятноводитель, конечно. Бачаҳои ман мактаб мехонанд, духтарам ҳама либосашон сафеда. Приручка, фломастер меоянд. Приятноводитель секундати топ таза мекунам. Треза шувак. Конечно, куда из мисон мо треза намешавем, лекин мо да калидорбон ойнои калони ба қадмон дорем. Ягон рӯз намешава ки мо ро нашавем. Ультра кондиционер балзам для белья. Особенно барои полотенца, барои кудако, либосои пахтагин аҷоибот. Артикулоша рӯи экран мегузорум. Кадоми да мехоҳен заказ кардан, марҳамат заказ кардан гирен. Барои туалет ай ҳама маҳсулоти дӯст медоштаи ман анами серияи Grindly аҷоибот дорам. Серияи суюн барои хушбӯйкунанда, кондиционер барои билья аҷоибот бӯи форам дорад. Шампуни дӯст медоштаи оилаи мо ҳама анами шампуна дӯст медорад, барои ки баъди истифодаи шампун ҳам мӯи сар шалковистӣ мешава, ҳам мулоимак мешава. Так, это я уже показала. Порошоко. Так, барои туалет мус паста. Ин маҳсулоти дӯст медоштаи ман ҷои зарди, чирки духовка, чирки пилта ҳамара меравона. Даже метонем ки дар ин перчатки истифода набарем. Для митья посуды, гипоаллергия, ягом аллергия, ягом чӣ намешавӣ. Шампуни дӯст медоштаи ман, шампуне ки дар салон истифода мебарам, дар Faberlic ҳаст. Ҳам балзамуш, ҳам шампунус, ҳам маскаш. И ай ҳама чизи даркорӣ, особенно барои занҳо хнукира меяд. Выделенияра нес мекунад. И бигем ки ай ҳама гранулаи дӯст медоштаи ман барои постельни бельё, полотенца. Уш то хонаи ҳамсояра спокойно мерава. Шумо метонед ки бо боварии калон гирен, ҳамсоятон обязательно шумо заказ мекунад. Иш бо ай уш да зури бадай намуд будора. Ай ҳар сеш гирен, шумо пушаймон намешавед. Освежитель, чизи даркорӣ барои ҳоҷатхона, барои хона. Бачаи ман калон шуда, 10 сола шуда, лекин уже ранги бачаҳои калон. Уже бачаи ман дезодорант истифода мебарад. Шампун. Ям боша барои гигиена, барои кудако. Ай 3 сола боло. Метонен ҷои интимни гелокати шуен. Ин жидка милаи дӯст медоштаи ман. Да ҳама ҷои ҳаст, барои ки ман махкулай буш аҷоибот необычные. Так, кондиционери новинка, мошаллоҳ, бӯи гулҳои баҳорӣ мекунад. Аҷоибот. Конечно, ин порошоко охир надоранд. И барои посудашӯӣ ай серияи суюн, барои чи именно ман ай ҳами бисёр мегирам. Ия шуштанаш осонай, ки иям хе мегириву мешӯӣ, намебардори брези. Так, знаменитый кондиционер для бельяра, ия кадоме да бари просто шок мешава. Обязательно омада бо чанд чизи харид мекунам. Ман ҳамията подарка бурдум, 10 та заказ гирифтам. Шампун и 2 в одном, освежитель и лечебный Rexona барои хадам. Ай бисёр тамом шид. Нигоҳ кунед. Гель для душа, шампун детский. Так, ультра кондиционер для белья 3 в одном. Давайте это убираем. Вот. Дальше ҳама он чизое ки ман шумо дар нишон додум. Приятноводитель серияи Grindly, Rexona, лечебная зубная паста, биогел 3 в одном для стирки, баланс нервной системы БАД, гранула, волшебная салфетка, ман мехамегумша барои ки як гала либоса меандозӣ. Нами қак салфетка рангои ҳамара защищат мекунад. Гель для душ мужской, гель для душа, гранула, зубной пастой детский, волшебник, салфеточки, амбический капсула. И доға меравона, и либоса топ тоза мекунад. Ма креми дӯст медоштаи ман. Rexona бисёр мо истифода мебарем. И всё. Вот, чӣ мехарад Саида Раҷабова, ай ширкати Faberlic.